бисёр одамо барои великошон истифода гирди велик турба мурбау дастай квалд залента мекунанд ин мехада ки да сведа илтимос латаги салому алейкум подписчикои муҳтарам. имрӯза дарси мо дар бораи залента кадомша интихоб кардан дар кор кадомаш хубӣ дорад. бисёри одамо инаи заленто и резиновай когда сведа напряжение камтар баланд ки меша свед ҷӯш мешава ино метавона ов шава ино фақат хубишия ина мо нигоҳ кард устогӣ ки мекунем заленто монаби залентои калон аймода тез истифода ки мебарем тез буд мешава мо бисёрам хеле мақсад ҳами калонора истифода мебарем рози ма якташа чӣ мекунем ина латагия ана шумо метавонед калонша нахаред майдаша гиред латаги ана бисёр одамо ҳаста ина зардан резиновие ана бисёр одамо ҳами чизора истифода мебарад ино фақат медонед чӣ да кор меояд ина мисол светотон бериндай мисол борон морон метавонед якм латагира истифода баред латагира чиқаре ки гуфтам латагира ба айтораш метавонед изолентай резиновий и просто ова намегзарона ҳамақа хубай ну когда ҷӯш шава и уже ранги чӣ мешавад хеле плавид мекунад пластмас мешавад ҳаму свете ки шумо наматад кардаги ҳами залентара ҳами уже шумода уже як зарара да бигӯем қоқ мешава барои уже хубӣ надора и фақат типа ранги изоляция айтор ҳаму симамхел мекуне айторро мепечоне якам ира печоне ба ира баъд хубижна ҳамақа кор мебияд бисёр одамо барои великошон истифода гирди велик турба мурбау дастай квалд залента мекунанд ина мехада ки даста надоранд но сведа илтимос латагиша гирен часпакиш хубай чанд инай калон хубиш чияй чанде ҷӯш мешавам ам меҷиқаш ана баъд мисол духстарони клей дорад инай майдакош як тараф дорад инай латагия шумо и калонш 10 сомон иш 4 сомон накаред инам қахур просто шумо варианти арзон наковед кове ки хуб боша мусра нагиред як чизе ки мисол хидат раҳмат барои хонаи хидат мегиред барои корбори хидат барои хеб фуфлора нагиред гуфтем барномаи мо дар бораи ҳами залента фаҳмондааншон бисёр одамо савол метиҳанд ки ҳамеша бифаҳмон ина мо сухани мо барои шумо раҳмат ки бо мо ҳастед зинда бошед.